در یوتیوب، در تیک توک 550 اینا размер дуран ҳо ҳатман ин баланди бад мондагия нигоҳ кун инҷа диди ин хеле лишния ин инҷа зиёдӣ дура хеле поёнакай ҳамин то охира рӯй мекунан просто хез дигар ҷора гарм мекунан баъд тез месӯзонан ака я хелеш мисол хизмат мекунад бо ака бояд камта поёнтара боша бо хубтаракай хира ака O'zbekiston. Hay, ana ki nigah kujur. Ham xidit mi stola peshki. Stola peshkini ham bin yod giri. Ha? Peshki bishin xi to'g'ri ha, bacha yod gi. Mo ham xi mardima nishon mitiyim. Yagon xi sira bajo nameknem. Ma bajo kunum nekim odam yaski bo nishon mitiya. Ana nigah ki. Барои хири чи накадан яке сарфам ки нарайку сразу инай тена да так парту чтобы чи накна мегири наёра сахт мекини барои гӯя ки хато мекунам баъд айруш канда часпондан мегири ҷура инҷа камера рафтеста бо як кӯдаки дига як бародари дига ҳам мебинам дарси адаб меша дарси адаб шурупои ма камтар калтай шурупи дурусттарак шам чин будай خب تو سعی چسبونیم که برای ایروش زیرا میکشوی میپرتون نمیرسه инами шишайка O'zbekiston ин нигоҳ ки уже айруш нигоҳ мекунӣ баъд рангоша аҳамият нате метонам сафед ҷои ида биёя ида ҷои и биёя метонам ида и сирхо бия як хош чиста ранга нигоҳ мекунад у симои дрынаш яган ҳамаш просто баъд линия дура ина ҳеҷ падачай мисол гармӣ метия инаи хатии мисол ҳаста ки овай меҷиқигу мереза овуш анами ҳаваи орола буз мекунад ина хеле гоз ма чихе часпондам ҳам хе часпони ба айруш неёра мекшо мепартои не хели инҷоз мебини ина мисол кушоде меша баъд инам ҷайку инами симиами гирифтӣ сразу ҳамара накшо напарто остак ҳами гайкачаша дар ҷош сахт кар ки ҳамё набура барои инеам қатӣ сим дораку метавона яки симора ардалаш кунӣ ба безеб мешавад сразу ҷошра сахт кун бо як шу барои айрӯи ҳамин нигоҳ мекунӣ ку кадомаш ки ҷодай инам қакора ҳамин нозукиш ҳамиё دیگه ایست پس 50 سوم نمیسوزی و همون 10 سومی که مدامتی اوه دیگه خودت کدام میگی
Geliyor Rus çeşit. Neyse megiri ten уже tamam. Anakı yine bulut vermek. Şunu sahtı bu da yıkandık şunu. Hemen polni balanlıklı maksimaliş. Hemen xeri. Yaxıb to bolar amekna be foyda ijora garmeka ten tez mesuza. Chida kuram xenagma. YouTube дошта боши будро чизе ки ҳастай худа ёд ба худо ози пеш як аз дигар мерику яхе усто ма худам дидагиам қадид ҳалол гап намезанам яхе усто як камтар я ҳанара дора гапша ҳайф намекунам яхе ҷон катаги бугини барои чи ма як сарта хам кардам чи намехи дарси бепла ёд тамом айспас кутику че бекхедер ҳами ҳама вақт чи айда ман сёмка гайсам бачаҳорам мефаҳмам мебинам ҳами лӯбои ҷо рафти аҳмияте ҳам чихе кишод ҳам хедига мисол бу мечаспона шад ака усто просто фақат нигоҳ мекуна контактош ки ҷош систай кардарам таҷрибаш ассалому алайкум меша ина охай намегин о меги ма гуфтум ама пайдамира ки биё як бега зангам зан рӯзи ида гуфтан ида у қай ай киҷо буд чи меша баъд ҳамун рӯзи идам ҳоям нагуфтам ма фаромӯш мекунем фақат ҳамин ҳой будан ки шамшо чӯ кадистам як ҳой будама камкам мепурса ухенам як ҳой гуфтан коқа қинай ки занг занам хона даем ам баъди шом мисол оқа ҳоюм багӣ имрӯз чӣ даем имрӯз камтарак дертарак мерам холос ҳаматон да якум да як хона меистем хонаро хайнам кораи бачаҳо тамошо кунем сахт шад